خبرگزاری دولتی خوور روز 19 نویابر سال 2023 در یک گزارش مفصل خبر داد که از اول سال 2021 به این سو به بیش از 1600 ماشین برقی وارد کرده شده است مالف گزارش رخزوره نور با تکیه به امور رسمی خدمات گمرک می نویسد که از سال 2021 به توجکستان همگی ч7афт электромобили ворид шуда бошад ин рақам дар соли 222 ба ш адад расид ки назар ба як соли қабл фб адад ё п маротиба зиёдта аст муаллиф менависад воридоти электромобилҳо ба кишвар дар пайи пешниҳоди президент эмомалӣ раҳмон ҷиҳати ирояи имтиёзҳо ба воридкунандагони мошинҳои барқӣ восиат ёфт эмомалӣ раҳмон дар як суханронияш ба зикри ин ки бо мақсади мутобиқсозии иқтисодиёти миллӣ ва тағйирёбии иқлими ҷаҳонӣ ифзи муҳити зист ва беҳбуди вазъи экологии ҷумҳурӣ воридоти воситаҳои нақлиётии барқӣ яъне электромобилҳо электробусҳо тролейбусҳо ва монанди онҳоро бояд аз пардохти андоз ва гумрукӣ пурра озод намуд аз ҳукумат хост ки ҷиҳати тадриҷан фаром овардани инфрасохтор ва дигар шароити зарурӣ барои истифодаи чунин воситаҳои нақлиёт дар қаламрави ҷумҳурӣ тадбиро андешанд дар пайи ин пешниҳод ба кодекси андоз тағйироте ворид карда шуд ки бар асоси он воридоти электромобилҳо ба муддати даҳ сол аз боҷи гумрукӣ ҳамчунин аз андоз اندوز از ارزش ایلووگی و اکسیس آزاد کرده شد. چند روننده الکترومبیل در پایتخت به خوبر برخی برتری های این نو نقلیات را برشمردند. این نقلیات آواز بلند و بوی غلیز سوزیشواری نداشته به موی تیزه ضرر نمی رسوند. از همه اساسش کم خرچ می باشد. مثلا یک نمود الکترومبیل است که بریوز 50 سومونی باتری اون را پر کرده то с0 километр рӯро тай кардан имкон дорад дар гузориш ёдовар шудааст ки моҳи август дар ҷараёни сафари расмии маҷлиси миллӣ ва шаҳрдори душанбе рустами эмомарӣ ба хитой дар пикин байни ширкати тоҷикии авесто gрouп ва ширкати хитоии чинчуэн ёддошти тавоиме ба имзо расид ки бар асоси он бояд бо харҷи 5 миллин доллар дар тоҷикистон як корхона истеҳсоли электромобилҳо бунёд шавад ки солона дар он метавонад тоа50 мошини барқиро ҷамъобаст кунанд ховар менависад шаҳрдори душанбе дар чорчуби барномаи шаҳри сабз дусе соли охир ч адад тролейбуси bисим якчанд автобуси барқӣ ва як тролейбуси барқӣ бидуни тамос харидорӣ кард ҳамчунин мудири иҷрояи ширкати муштараки тоҷикистону туркия ширкати акия авесто автоматив индастри асрор мирзоев гуфтааст ки ин корхона соли дубк электробус ва электротролебуси замонавии озмоишии навро бо тари замонавӣ истеҳсол кард ки муаррики он пурра бо нирӯи барқ фаъолият карда то масофаи дс0 километр бо нирӯи барқ ҳаракат менамояд аммо ховар дар гузоришаш як мушкили дигар марбут ба истифодаи мошинҳои барқӣ дар тоҷикистонро зикр кардааст ба гуфтаи ронандагон дар ҳоли ҳозир الکترومبیل ها بجوز از دوشنبه و مناطق نزدیک اطرافیان در دیگر شهر و نویوی توجکستان قابل استفاده نیستند زیر و زیر بینوی آن از جمله نقطه های پر کردن نیروی برق برای چونین واسطه های نقلیات در اکثر مناطق جمهوری اصلا وجود ندارد.